Ассалому алайкум. Ассалом. Шумо Назме? Дурустми шумо? Саломатитон, Назме? Ҳа. Ман номам Баҳоаддинхон. Фаррухҷон. Фаррухҷон, миннатдор, саломат бошед. Хуш омадед барномаи Kids Show ба. Имрӯз буромда омадед, раҳмати калон, вақтон дареғ надошта. Вақти қимматтон вайми, вақтон танг набудми поён? Танг набуду, ними мени буде. Зе буд? Ними мени. Ними? Имрӯз амаҳо мебиёму ва имрӯз рождения дадом будам ба ва шуде. Ух ты, ид боли ид шудааст, а? Ид бо ид. Хай, ҳозир успеть ка мерид, толи мана соат акун 5:30, то 6 ҳам то авқоти киштосигинда, а? Сразу. Вақташам хӯрда. Ҳа, хӯрда омдидми алка порция худтона? Ани меҳмонои гиром омдидми? Ҳа. Гап нест. День рождения ки гуфтӣ, зодрӯзӣ? Ид дадом. Ин дадотон чанд батир омдан? Сина. Сина. Сина, беҳтарин. Шумо оилаанда чанд кас? Оиланда мо шиш кас. Шиш? Не, умуман фарзандо именно. Фарзандо се кас. Се кас. Акотон бучитон? Акон, укон. Акотон. Шумо мобайн? А, ман мобайн. Мобайн, средний. Гап нест. Фаррухи чӣ зе буд? Гург. Гург, гап нест. Ё Фаррух красавчик? Не, гургаш мешавад. Гургаш беҳтар, гап нест. Чандум синф мехонед шумо? Саюми синфе. Чӯ, ягон калон боим ка оздам ме, саюми синфе гуфтид. Ман саюм. Точно меохе? Точно. 11 неме? Не. Газниотам ай бинди, 11 синф боим. Не, худашам ман сахт шудосам, дохи карате. Сахт шудосид? А, карате рафтосам. То мулоим будидми? Не. Ва будам. Чорум дид будам. Зе будид? Ва мактаби чорум дид будам. Чорум дед, мактабонда дедашай? Ҳа, шева. Фаҳмо, фаҳмо. Не, оле. Бистумба як ман мешавад каратеве. Хуб, шумо пак карате сони тӯр мекунед. Зӯр, гап нест. Ами карате чӣ хел ваош, приём ош? Приём ош ами необычный мам хеле. Необычный чӣ хел ваош, гапош? Гапош шумуда то даҳею не, ки ман наметонам. Шу наметонед ме? Не, наметонам. Ман якта ошном карате де маълеме. Номачон кусеке? Умедҷон. Кадом мактабе? Мактаби он тарафи Сичоранги. Ман тарафи мактаби панҷбе мерам, пуштинисаку. Ҳамн қоидаош ки зе пояс и ваяша. А, пояс а ман ҳоли белинде, ман ҳоли белинде. Белый пояс ме? Ани лекин ба қувваташ буд ва уже маъле. Чорне. Ҳамн чорме. Ягонта машқҳоё нишон дод метавонид мода? Маълаш. Якта нишон дида бихезид, як ҳунара бенад, одам қоил шавад. Одам охи стойка ш буд, ту истоде. Тӯри, тӯри. Дидисум? Секи секи аппи худтоши ёз деража рафтон дакор. Анхе истода, ҳозир ман дутеме амахеша ёд гирифтагӣ. Ашуда ку ихе нестид, ту манахт ки истодид. Гап нест, молодец. Ин стойка я шумо ва мо ичтикш неми? Не. Нормально не? Сахт ку, а шумо? Ҳама сахт. Мулоим не, а? Не, пеш будам. Чанд сол пеш мулоим будед? Як ду сол. Як ду сол пеш мулоим будед. Анча мулоимакаш будедми? Ҳа, бухачи будам. Бухачи будед. Чӣ хел ка вес бафтид? Вес? Диета. Диета? Зе хӯрдид саҳар, обед, бегоҳ? Нон нахӯрдам. Нон вообще хӯрдидтон? Не. Дошта шудми худтон нон? Дошта шудам. Кам об хӯрдам, сони кам об хӯрдам, кам авқот хӯрдаму мӯл об хӯрдам. Мӯл об хӯрдед. Чанд вақт хел кардид шумо? Ман намедонам, як маҳми, 2 моҳ шуд. 2 моҳ ҳам хел хароб шудидми? Ин не, охе. Ҳа. Молодец. Хеба авқотот зи хӯрдед? Авқот ҳами ҳама хелишими? Авқот лекин на ҳама хелаш нею. Вай хӯрдам, чушбе хӯрдам, ҳама хел кардам ман. Жареный хӯрдан мумкинми? Жареный, ман жареный хӯрдам неки. Всё равно вес нагифтид, патфтид фақат. Патофтам, лекин ушку вес гифтам. Гап нест. Эн тун бай шудан, минус плюс шуд, короче. Хароб шудид. Шуд, гап нест. Беҳтарин. Шумо ва чӣ хел ҳамин соли 2022 сол шуд? Соли беҳтаринми ё соли иққин ниточами? Ман ба ҳозир 2022 барои ман нитома амахел шуде. Чӯ? Ягонта спарринг а набурдидме? Не. Фақат афтидам. Фақат афтидед. Ҳозирам дидам, фақат бо хеш шуд қидед. Ҳамин сол не ки фақат хеш шудам. Сараш шумо сал обувойме дидте хе? Обувойме медонед? Не. Ту як вай мекунӣ, тапе меғафтад. Ҳозир ҳамин менам хеш шудед қидед. Ҳама мунҷонда соли нав, соли нав гуфтам, барф боз ку. Хуб. Рӯзи ҷумъа. Амунҷонда аком. Боғ лежди ғалт. Не. Амак бачаам. Абубак акомде ҳамнои мезанам гунги зада барф ки хиҷида бурафтам. Ким шумо хеҷ дид ма? Дидид ми гуфтам ку. Боғ ғалт дид. Фақат ҳамин сол ман нитоб шуд. Фақат ғалт дидед. Хай, худо хоҳад, 2023 мана фақат мехезида ку. Не, бурам зуд. Бурам зуд. Чӣ хел бурид? Ҳа. Ҷанг бе. Ҳа, тӯри спаррингове. Беҳтарин. Дигар шарове. Дигар шарове. Байрақи тоҷикӣ мебардорид, а? Мебардорам. Шудагӣ. Якум ҷон, худо хоҳад? Худо хоҳад. Чорни пояз мешаде. Чорни пояз шуд, деди якум десон, а? А. Ҳозир дуюм. Ҳозир чор намедид, чорум дед гуфтид. Чорум дед будам, сони кертева рафта, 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 сони рафтам. Як ма карте рафтик, тому дуюм дед шудӣ. Ҳа. Не, ва ҳамон дуюм синфинда дуюм шудам. Гап нест, молодец. Имрӯз 31-уми декабр. Мана шумо тамошобинои азиз ба зе гуфтаритон ҳай. Сони наве нағз гузаронада. Ана, мана хега, гапи дига. Нағз гузаронада, оилавӣ шинана, оилавӣ ҷашн. Бечиконкаде. Бечиконка ё ужинчаконка ме? Всё-таки бегона мешинаде ҳама? А, серано. Сони наве ман фақат мегӯям ки самбуса мехоҳам. Чӣ мехӯрӣ? Самбуса. Ҳар сол самбуса? А. Амбарой? Ман ба абелми бегона ҳеч. Амбарой ми ё вай ми дига ме? Вай. Лермонтов мекадомеш? Намедонам, се мегуфтанде. Гӯшти гӯспанд, гов? Гов. Гов. Гӯспанд чӣ? Не, гӯспанд бихӯшам, не, гов бихӯшам. Гов. Гап нест. Сахт мешида? Ҳа, гов боз. Хорошо. Хай, ҳама нағз гузаронанд хебе 31-уми декабр. Хонави оилави ҷашн гиранд. Беҳтарин. Хай, бо ягон кас мана оилатон бими, ягон кас ки салом мерасондагӣ бошед, марҳамат, мана камераро кунед. Не ки якта ошно ҷониба салом мегуфтагӣ. Гап нест. Номаш ҳамон Исроилҷон. Чеҷон? Исроилҷон. Исмоилҷон. Исроил. Исроилҷон. Ҳа. Шуд, Исроилҷон. Ҳамон вай Исроилҷон гандасах ошнои ҷони беҳтарини ман майдича будагӣ. Ҳозир шумо чанд сола ки? Ҳозир ман 10 сола мешавам. Анча калонме? Ҳа, вай июл. Анча калон дида вай? Ҳа, ҳа, вай маҳашба калон. Маҳашба калон. Ҳа. Гапи ким гап? Ва гапи ҳардамо гапа ҳамахе, фақат мо Взаимопонимание ҳая? Ҳа, лекин мо фақат вай мекунем, мебиё. Чон беҳтарин. Хай, хебе ин сол бо шумо планотон ҳамихе ки чорни поезд гифтан? Не. Вай ба саросима шудан мумкин неде. Чо кидан накун? Саросима шудан мумкин не. Саросима шудан мумкин не? Не. Чо кидан дакор? Вай ба фақат равновесие амхе кор доштан да. Равновесие? Ҳа. Ман зи инҷа вай ку хеҷидам. Онҷа ман равновесие надоштам. Ман равновесие дорид буд, чорни поезд сразу мегифтид. Не. Аввал жёлтый амхе ку. Аввал сар мешавад. Ҳозир белый шая? Жёлтый. Не, дигар накам ангоша намедонам. Розовый шая? Не, розовый не. Ва зелёный. Зелёный. Не, сони синий, красный. Сони вай. Последний чёрный. Ҳа. Ҳама бақувватташ ҳам чёрный. Мале. Зӯр, гап нест. Лекин ҳамон ҳафтага манда якта одаме дидам. Чорни поезд гифтагиде. Мо ҳафта пурсидам ки шумо аз чанд сола будагитон гуфтам. Гуфтанд ки ту чанд сола? Гуфтам 10 сола. Гӯнга манам аз 10 сола будагим гуфтам. Сар кардагӣ? Ҳа, сар Ҳозир кардагӣ. ку чанд сола ба ё? Ҳозир ё 24-ми, 23 дам хел. 24-ми, 23. Баъд як 14 сол мехоҳӣ шумо чорни поезд мегиред. Беҳтарин. Хай, то ҳамоно мерид меохӣ ё баъд як сол адом ме? Не, ман меравам бе. Баъд ве деди якум шудам вай меуже э чомонам карте чор. Не, ман рафтанам дакорсум бе. Рафтан дакор? Россия чун мебурам фти толю? Ман охир сумбе хонда институт. Ким Россиянда ки ҳозир? Ҳозир Россиянда ҳеч ким нест, лекин амакбачаам. Ама почому кено. Пеши ҳамино мерафтигим шумо? Не, онҷа нарафтам, Москваш мемер. Москваш ва кадом шаҳршам? Ваҳо кадом, ман намедонам. Москва якта худтон чо мекунед? Не, сумба дадом ки ме. Ҳа, дадотон ки ме. Оилави худотон ҳаматон мебуритон де? Не, ман намедонам. Ман сумба рафта хонда лётчик мешам ку. Ҳа, калон шуд, шумо лётчик мешудагӣ? Ҳа, ҳамина гӯед де. Пеш ҳозир ман футболист мешудагӣ будам, учёный ю космонавт, акун лётчик. Барои лётчик шудан чёрный пояс карате дакор? Не. Барои зе дакор? Ман ве ҳам ту рафтодам барои ва сахт шудам. Сахт шудан. Лётчик бе дакор не? Не, лётчик бе дакор не. Лётчик бе зе дакор? Лётчик бе англиси, русию. Забон донистан дакор? Забону, сони математика, ам хема ҳози саим ку, дигар вообще намедонам. Ҳа, дигар вообще намедонам. Сони табиатам дакор вай бе. Табиат? Ҳа. Зеш бе? Вай бе ҳозир ҳама шаба мери даҳаша донистан дакор ку. Ҳозир обу ҳаво? Ҳа, ҳозир ман яхе вай бе немеам ку, мисол би калон шавам ки Хуҷанду эси, Хуҷанду эси не ку. Ҳама шаба мерид ку. Кадом давлато мерафтиги шумо? Ҳама давлат. Ҳамаш ба як чағзӣ меби. Яъне самолёт чӣ хел гӯяш? Чӣ гӯям? Газ кими, тормоз кими, скорость ми, чӣ хел ҳай мекунад? Вай бе ман намедонам, ман оли китобаш хондагӣ. Оли интерес накардӣ? Не, оли интерес. Неки медонам ку сумба дута вай мешинам. Лётчик. На, якташ ёрдамчиш, якташ главный пилот. Не. Якташ рӯз ва якташ шаб. Якташ рӯз ва якташ шаб? Смена ки миваҳо? Ман вай дукас ҳам биштиянди. Ман ӯ ки якчун шогирдашон ёрдам метиҳанд. Ту вай қибде. Ман аҳму амхе фаҳмидаги будам да акино. Якташ хобаш буда монад дига, ҳа, то на жӯли меқапа. Ҳа. Ку шаб бирав мепройтон ку? Шаб рӯз бирав. Ҳаво ва наметарсид ми самолёт? Не, ман баландӣ ҳозир метарсам, не, намедонам. Намедонед, ягон набиромдед? Не, ягон бор. Ягон бор сахт баландӣ биромдагитон чӣ хел чанд ва? Боли бомба биромдагӣ будам. Чизе шуд? Тақа тақа почак лазид? Нашуд ми истода? Не, нашуд. Сразу ногоҳ ки фиромдед? Ҳа. Хай ку самолёт бе ин чизои секси ки май мекунед, кам мекунед. Болон бепарид, поёни бенид ҳаво. Бо вай барам, некин ба қувваташ дакор де, вай ту кида мебардор. Сотки карате тамом кунан дакор? То нӯҳоме тамом кунан, зилони мис ине бошад ка бекан бонда мебарава. Бонда мебуравид? Фарқаш не ва чӣ поездияна? Гап нест. Беҳтарин. Ё Россия рафта давом метид? Не. Каратея? Не, ман субҳ бутулай мехонам. Вақт намешавад. Имрӯз 31 декабр. Мана шумо тамошобинои азиз ба зе гуфтаритон ҳай. Сони неве нағз гузаронад. Ана, мана хега, он гапи дига. Нағз гузаронад, оилавӣ шинана, оилавӣ ҷашн Бечикон киде. Бечикон ке? Ё ужинчакон ке ме? Всё-таки бегона мешинаде ҳама? Ҳа, ҳама. Сони наба ман фақат мегӯям ки самбӯса мехоҳам. Чӣ мехӯрӣ? Самбӯса. Ҳар сол самбӯса? Ҳа. Амбарой? Ман ба абелми бегона ҳеч. Амбарой ми ё вай ми дига ме? Вай. Лермонтов мекадомеш? Намедонам, се мегуфтанде. Гӯшти гӯспанд, гов? Гов. Гов. Гӯспанд чӣ? Не, гӯспанд бихӯшам, не, гов бихӯшам. Гов. Гап нест. Сахт мешида? Ҳа, гов бош. Хорошо. Хай ҳама нағз гузаронанд хебе 31 декабр. Хонави оилави ҷашн гиранд. Беҳтарин. Хай бо ягон кас мана оилатон бими, ягон кас ки салом мерасондагӣ бошед, марҳамат, мана камераро гиред. Лекин якта ошно ҷониба салом мегуфтагӣ. Гап нест. Номаш ҳамун Исроилҷон. Чеҷон? Исроилҷон. Исмоилҷон. Исроил. Исроилҷон. Ҳа. Шуд Исроилҷон. Ҳамун вай Исроилҷон ганда сахт ошнои ҷони беҳтарини ман майдича будагӣ. Ҳоз шумо чанд сола ки? Ҳозир ман 10 сола мешавам. Анча калонме? Ҳа, вай июл. Анча калон ди давай? Ҳа, ҳа, вай маҳашба калон. Маҳашба калон. Ҳа. Гапи ким гап? Ва гапи ҳардамо гапа амхе фақат мо Взаимопонимание ҳая? Ҳа, лекин мо фақат вай мекунем, мебиёд. Чон? Ту ва худаш гуфте салом гӯ гуфте. Ҳалаш гӯй. Ҳозир чизе гуфтешам? Ҳозир худашам чизе? Исроилҷон, мана ман барои ту суханата зинда намонда, мана ту салом мерасонам а барнома Китшоу гӯй. Бетар шахти чиз мега. Майлаш, гӯед. Исоҷон, туям биё. Залба биё, биё залба. Не, ва залба вай ба ма дарзина киникул бе. Дарзина фарзина киникул бе. Куҷонда ки? Ама. Ҳамин Хуҷандандами? Ҳами Хуҷанд, пушти ни мактаби па. Шуд, тамом, гап нест. Исроилҷон қабул мекунанд ин саломтон. Дига ҳеч кима неми? Дигаш. Суд, тамом, якта нӯшад адамо. Хай, то боздид гӯем. Хай, то боздид, китшол бе битон. Китшолба. Китшол. Китшолам оли чорни поезд мезанем, ин мобайнаша мебандем чиста барои шумо. Ҳеччиме? Ҳечи. Чорни поезда гирид, ман инҷо онда мезанем якум. Майла. Мебид бо а? Мебам. 24 сола шевида ҳамҷо онда мешнида бо. Ме 24 шаванга мазоита лочи. Так, самолёт ки мебид чағзда. А, мебиём. Ҳеччиме? А, лочи кондам одиқаш набошад, ки ман одиқ мегам. Шуд, тамом, гап нест. Обски гирон мебида шуд, аётон набуро, ман ёнтонба рафта мешинам, ешто хобтон баранд, ман мехапам шутурла. Майла. Шуд, тамом, гап нест. Хай, нӯша, хай, то боздид. Хай.